салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. будем набудем. имрӯз баъди таваққуфи тӯлонӣ барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро дигар бора баргардонидем ва хабарҳои топи варзиши ҷаҳонро бароятон қисса мекунем. аз Реал шурӯъ кардан шояд ба таъби мухлисони дастаи шоҳона набошад, вале Реал ин мавсим низ аз дастаҳои на он қадар пурқуввати Аврупо ба ҳисоб меравад. пеш аз бозӣ дар назди майдони Сантьяго Бернабеу миёни мухлисони ҳарду даста ҷанги гурӯҳӣ ва занозании шадид рух дод ки ҳатто шумораи зиёди полис аз шаҳри Мадрид вориди ҷанг шуданд ва тӯдаи мухлисонро пароканда карданд. дар 10 дақиқаи аввали бозӣ ҳарчанд бозингарони Реал 5765 фурсати голзанӣ доштанд, аммо дарвозабони дастаи Марсел чун фариштаи наҷот ё мисли супермену одаманкабут зарбаҳои Мбапперо бартараф мекард. он иштибоҳе ки дар нимаи майдони худ карданду бозингарони Марсел голи аввалро заданд, бозгӯи бартараф нашудани мушкилиҳои хатти дифои Реал мебошад ки Хаби Алонсо бо харидҳои ҳангуф дар равзанаи трансферӣ аз уҳдаи бартарафи онҳо набаромад. Тренти воима даромаду осеб гирифт ва Карвахали Деуна ба ҷои ӯ даромаду бо сар бозингари Марселу ба замин афтонд ва довар ба он хулосае омад ки ӯро аз майдон берун кунанд. Реал 10 нафара ва бо азобу машаққати беандоза ва бо пеналтиҳои баҳсбарангез бозии аввали худро дар Лигаи Чемпионҳо бо ғалаба паси сар кард. хабари дигари ниҳоят дилгиркунанда барои мухлисони аллакай як ҳаёт мотамзадаи қисмати сурхи манчестерӣ он аст ки сармураббиашон Рубен Аморим аллакай бадтарин мураббии МЮ баъд аз даврони ҷанги дуюми ҷаҳон шуд. баъди бохти навбатӣ дар дербии манчестерӣ ва боз ҳам бо ҳисоби бузурги 0-3 аз шогирдони Гвардиола, Аморим боз дар оморҳо ба қавле антирекорд зад. ин навбат далел он аст ки Рубен Аморим танҳо дар 8 аз 31 бозии Премер-лигаи Англия пирӯз шудааст ки ин ҳам 26%-ро ташкил медиҳад. ин ҳам фоизи пасттарин миёни мураббиёни ин тим аллакай дар даврони беш аз 80 сол аст. нишондодҳои Аморим чуқур будани буҳронро дар тими варзишгоҳаш Олд Траффордро нишон медиҳад, вале безебии кор боз дар он аст ки Аморимро ба зудиву ин қадар осонӣ аз кор ҳам бекор кардан намешавад. агар МЮ ӯро то 1 ноябр ҷавоб додани бошад, пас бояд ки 12 миллион фунт ҷубронпулӣ барояш пардохт кунад. тоқати роҳбарони даста аллакай тоқ шудаву барои Аморим 3 бозӣ баҳри барқарор кардани вазъият доданд. дар ин бора нашрияи Daily Mail менависад, вале вобаста ба коста шудани боварии бозингарон метавон гуфт ки Аморим дар 3 бозӣ не, балки дар 3 моҳ ҳам вазъияти кунуниро дар даста дуруст карда наметавонад. аз ҷониби дигар агар бигирем то ин дам МЮ аз барои ҷубронпулӣ ба мураббиён беш аз 54 миллион фунт ба 5 мураббӣ ва ситодашон пардохт кардааст. баъди шунидани ин омор албатта ба дили кушоду сари обод ва асабҳои нохароб метавон гуфт ки ана дар куҷо Манчестер Юнайтед фақат ҷои якум мегирад. агар ишораро дарк накардед, пас дигарбора такрор мекунам, Манчестер Юнайтед дар ин даврон фақат дар супоридани ҷубронпулӣ ба мураббиёни ноком қаҳрамон асту фақат ҷои якум мегирад. дар Манчестер Юнайтед агар дар пардохти ҷубронпулӣ ба собиқ мураббиён ҳеҷ вақт пул проблема набуд, раҳбарияти Барселона ҳеҷ гоҳ наметавонад корҳои таъмирӣ дар Камп Ноуро тамом кунад. аллакай дуюм бозӣ мешавад ки дар Ла Лига Барса маҷбур аст ки бозиҳои хонагиро дар варзишгоҳи 6000 нафараи ба номи Йохан Кройф гузаронад. ба дарвозаи Валенсияи агар Барса дар ин варзишгоҳи 6000 нафара 6 голи беҷавоб зада буд, шоҳиди бозии Хетафе бо Барса ҳам шумораи ками мухлисон дар ин варзишгоҳ мешавад. хайрият ки бозии нахусти Барса дар Лигаи Чемпионҳо зидди Ньюкасл Юнайтед дар сафар мегузарад. агар не аз барои 5000 чиптаи Лигаи Чемпионҳо дар Барса ба қавле одамхӯрӣ мешуд. хулоси гап ин ки Барса ҳам ба дараҷаи Камп Ноуи навро дароз таъмир кард ки як замон хабари бозгашт ба он фаро мерасад, вале аз ҷониби дигар боз мушҳо дохили он ҳукмфармо мешаванд. ба гумонам дар таъмири варзишгоҳи Камп Ноу устоҳои ҳамсояи мо кор мекунанд ки ҳеҷ корашон тамошавӣ надорад. дар футболи озарӣ бошад баъди нахустин пирӯзии таърихии Қарабоғ дар марҳилаи асосии Лигаи Чемпионҳо шоми тӯй ва тамошо як ҳафтаву 2 ҳафта дигар барпо мешавад. баъди 0-2 қафо мондан дар ҳисоби бозии сафарӣ албатта мухлисони худӣ ҳам аз Қарабоғ интизори пирӯзиро надоштанд, вале ин тим билохира кори шоёнро карда тавонист.
қарабоғ дар варзишгоҳи жозе алваладе зидди бенфика на танҳо ҳисобро 2-2 намуд, балки баъди гол дар дақиқаи 86 ҳатто ба пирӯзӣ расид. баъди ин пирӯзии ҳангомавии дастаи озарӣ дар луғати футболӣ аз ҷониби мухлисон ба таври шӯхиомез вожаи наве пайдо шуд. аз ин пас калимаи камбекро як қатор мухлисон камбаку ном мебаранд. раҳбарони сарвайрони бенфика бошанд баъди ин бохти хонагии шармандавор сармураббиашон Бруно Лажеро дарав аз кор ҷавоб доданд. хулос ки ҳарчанд ин пирӯзии Қарабоғро ба ғалабаи шериф зидди Реал Мадрид монанд карданиам бошем, вале саҳифаи таърих ки нав шуд, он чӣ тавре набошад ба ёдгор боқӣ мемонад. вақтаи нашри барнома дар мавриди кору пайкори дастаҳои қудратманди Еврофутбол гуфтем, ғайр аз як ишора ба бозии 8 гола миёни Ювентус ва Боруссияи Дортмунд нигоҳе ба пулдорон ҳам кардан дар кор аст. дар футболи муосир агарчи мо ПСЖ ву Манчестер Сити ва тимҳои арабиро аз ҷумлаи пулдорон мебинем, вале ин тобистон Ливерпул нишон дод ки онҳо низ дар масъалаи пул ягон проблема надоранд. дастаи Арне Слот тобистон агарчи дар фурӯши бозингарон 200 миллион кор кард, вале баҳри овардани ситораҳо беш аз 400 миллион масраф намуд. даромади гап вақте нишасти матбуотии пеш аз бозии Лигаи Чемпионот зидди Атлетико Мадрид нисбати ин пулҳо суол ҳам аз Слот пурсиданд, ё ба қавли дигар журналистон чун одат қиссаҳои Арне Слотро хабар гирифтанӣ ҳам шуданд, ӯ бошад дар ҷавоб посух дод ки ҳамаи пулҳои дар бозор масрафшуда аз фурӯши бозингарон ва пирӯзӣ дар лига ба даст омаданд. ба қавли меросбари клуб пулро на аз кӯча пайдо карданду на он ҷомадон яке аз осмон пеши Энфилд фуруд омад. ҷавоби Слот албатта касбиёнаву мантиқӣ буд, вале агар Ливерпул ин мавсим баъди ин қадар харидориҳо мавсимро бо dastoни холӣ ҷамъбаст намояд, пас дар ин сурат аниқ Гела Шекиладзе ва ситоди ӯро аниқ айбдор кардан нашояд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.